ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама кас ҳаст сарбаланд хонобод тинҷ ҳастед. Хушомадед ба канали Бухтар Сити. баҳри шумо якта куклача бародарони азиз, якта чорнапёсрои гусалача ёшака яксола мол. хишро тамошо кунед бародарони азиз, навора то хиша тамошо кунед, фикратро дорем дар зери комментария бинависед. баҳри ҳамин моли мо якта илайка дареғ надоре. хишро попари моли тамошо кунед бародарони азиз. моли сиёҳала ба забони русӣ чорнапёсро бародарони азиз, ғафси мола тамошо кунед бародарони азиз. ба ҳамин гусалагиш беҳад масъала аҳлиш аҳли бада, ай кадом тарафе меқапӣ мола бе ягон пауза, бе ягон чи ай қафош бародарони азиз. тамошо кунед мола синаша хишру ира биҷиҳат мара синара мо ай қафози наворкаст ина мегзарем ай тарафи пешаш бародарони азиз. ина ай тарафи пеши мол чӯчакҳои сафеди дароз дароза ки хишру дора. аҳлиш аҳл масъалаи хӯрданаш 200%, масъалаи дарозиш беҳад мола ки дароза. арқаи мола ай болорам тамошо кунед бародарони азиз, хелай стойкаи мола, қафои мола бибинед, хишро тамошо кунед. иншоалло ки беҳтарина беҳтариноша стойкаро бибинед. мол дарозида дароза гусалаи бара шохора тамошо майда акан шохош шохакҳои борика ки майда майда дора. ина пешониша бибинед бародарони азиз, стойкара бибин кайф бикун. баҳри ҳамин стойкаи мол яктаи лайка бизане бародарон. иншоалло ки наварҳои мо баҳри шумоанд. хишро тамошо кунед. мол қарор дорад дар шаҳри Бухтар. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст. касоне ки барои мол кардан мегиранд, иншоалло ки имо залал намепулед, хонада мемона бародари азиз. 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст. метавонед занг бизанед, харидорӣ кунед. касоне ки ба шаҳри Бухтар қабан метавонад ки дар хона ай пешӣ бибинад. ин мол беҳтарин мола. иншоалло ки мо ҳафтаи гузаштагӣ якта овардем, савдо шид рафт ба ноҳияи қимсангир. мардуми қимсангир моли хуба дӯст медоранд. ҳамаш молои хуби аргинал харидорӣ мекунанд. беҳтарина молоша доранд. худо рости моли ширхири хидмам аҷзоти молои қимсангир аст. бибинед бародарони азиз, чӣ хел мол базеда, стойкаи бин бовар кунам, чӣ хеле биқапишам хел стойкаш метова мола. як бор дига бародарони азиз, хишро тамошо кунед. айдури айрастани 3-4 метр навор кардастем бародарони азиз. хишро мола стойкаша тамошо кунед, чӣ хел стойкаи хуб дорад, гардани хуб дорад, моли ғафса по пари дарози хуб дорад. сами гиранд мол дарозе калта нест. аксарияти молои симентал чорнапёсро аксарияташ ғафс мешаванд, калта мешаванд. мол ҳам ғафса ҳам моли дароза беҳад дароз мола бибинед. мегзарем ба масъалаи нархи навои мол бародарони азиз. нархи мол нархи дастрас аст. иншоалло ки нарх қимат нест. 14800 сомонӣ муомила дорад бародарони азиз. занг бизанед, харидорӣ кунед, фикра хидотон дар зери комментария бинависед. касоне ки мухлиси моланд фақат якта комментария хуб бинависанд. сухани хуб гуфтан худаш сухани нек садақаи. фикра хидотон бинависед. касоне ки харидоранд занг бизананд, харидорӣ кунанд. иншоалло муомилаи хуб дорад. дастафкашам ҳисоби канали мо ройгон мебошад бародарони азиз. боз ҳам такроршам, мол қарор дорад дар шаҳри Бухтар. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар охири навор дар ҳаққи ҳама ки бачаҳои ғариб мусофири адои хайр мекунем. худованд ҳамаи бачаҳои ғариб мусофиро барори кор сарбардаи хонободӣ насиби рӯзӣ бигардона. ризқшона аз хазинаи ғайбаш ай ризқи ҳалол фаровон гардона. баракат дар касби кор ҳаёту зиндагишон. худованд насиби дидори падар модаршонам насиб рӯзӣ гардона. то наворҳои оянда, худоҳофиз.